Сурхча як нав бемории шадиди сироятӣ аст. Ба сурхча баланд шудани ҳарорати бадан, назлаи роҳҳои болои нафас, илтиҳоби лоопардаи чашму даҳон ва дамидани доначаҳои калони сурх хос мебошад. Давраи сироятпазирии ин беморӣ 2 рӯз пеш аз сар шудани нишонаҳои аввали беморӣ то 4-5 рӯзи баромадани бусурудҳо мавҷуд аст. Яъне ки вай метавонад вирусро ба атроф паҳн кунад. Баъд аз 4-5 рӯзи бусуруд баровардан, бусуруд ин доначаҳое ки дар пӯст пайдо мешавад, сироятпазирии онҳо оҳиста оҳиста кам шуда шахс наметавонад дигар бора сироят ёбад. ҳангоме ки давраи сироятпазирӣ ҳаст, 90% дар тамосудагон агар ки эмои нагузарондагӣ бошад бемор мешавад. вақте ки вирус ба организм ворид мешавад, дарҳол вай бемориро ба вуҷуд намебиёрад. давраи инкубатсионӣ, давраи пинҳонии ин беморӣ вуҷуд аз муддате ки вирус ба организм ворид мешавад то пайдо шудани нишонаҳои аввали ин беморӣ, давраи пинҳонии ин беморӣ аст ки аз 7-8 рӯз сар карда то 2 ҳафтаро дар бар мегирад. дар ин вақт вирус дар организм чӣ кор мекунад? Ба организм худашро пурзур карда, хосияти антигении худашро аз ҳисоби ҳуҷайраҳои худи организмро гирифта, пурзур карда ба як бора клиника сар мешавад. Клиникаи нишонаҳои аввали беморӣ. Барангезандаи бемории сурхча вирус мебошад, ки ба воситаи ҳаво аз шахси бемор ба шахсони осебпазир, ки дар вақташ мувофиқи тақвими миллӣ бар зидди ин беморӣ иммунизатсия нашудаанд, мегузарад. Ягона роҳи пешгирии бемории сурхча ин иммунизатсия ба воситаи гузарондани ваксина бар зидди ин беморӣ мебошад. ваксинае ки дар Тоҷикистон истифода бурда мешавад, ин ваксинаи комплексӣ буда бар зидди бемории сурхча равона карда шудааст. кадом нишонаҳои мо дар бемор мебинем? нишонаҳои тасби баланд, дарди сар, рафтани тарашҳои оби чашм, ҳатто тарашҳои фасодию серозӣ пайдо мешавад. дар баъзе беморҳо кератоконъюнктивитҳо пайдо мешавад, варами чашм, варами орбитаи чашм ва сурхии он, сулфаи глугир, ҳатто то ларинготрахея, то круп, то стеноз, то хурусак. дар мафҳуми тоҷики халқи кати хурусак мегӯ, овозҳои бемор мегирад, нафасгириш бисёр душвор мешавад. ин аз ҳисоби чӣ мешавад? аз ҳисоби ки вирусҳо тамоми роҳҳои нафасро ба пуррагӣ забт карда дар он ҷо варам метиҳад, ки онро обструксия мегӯем, яъне ки варами роҳҳои нафас. сулфаи намнок пайдо мешавад, қайдкунии зиёд пайдо мешавад, бехобӣ пайдо мешавад дар бемор. тасби баланд то буромадани бусурод, то охирон рӯзи бусурудӣ тасб намефурад ба ягон маводҳои тасбпаскунанда ё парастамол, ҳатто аналгин димитровам дар хона мекунад. 1 соат пас баъд аз укол бор тасб баланд мешавад. баъзе шахсон ҳастанд ки дар як рӯз 2 бор 3 бор мекунад, ки тамоман нодуруст. ҳатман вақте ки ҳамин беморро мебинед, ҳамин нишонаҳо ҳаст, ҳатман бояд ки ба беморхона ба табиби оилавиш муроҷиат кард. дар ҷумҳурӣ мувофиқи тақвими миллӣ иммунизатсия бар зидди бемории сурхча 2 маротиба гузаронида мешавад. вояи якум дар синни 1 солагии кӯдакон ва вояи дуюм такроран дар 6 солагӣ. барои пайдо шудани масунияти пурра бар зидди ин беморӣ, кӯдакон ҳатман бояд 2 вояи ваксинаро қабул кунанд.